кадом фикре дар саратон ҳаст, шумо ҳамон чиза доимо дидан мегиред. Во что вы направите свой фокус, и ваш мозг о чем думает, вы только это и видите. Кадом фикре ки дар саратон доимо такрор шудан мегирад, ҳавай ҳаст. шумо ягон вақт дар саратон фикре ки ояндаи шумо ба ёрдам намекунад ба мақсадатон расидан ба вообще ҷо накунед. нисбати худатон, нисбати фарзандатон фикри бад накунед. нисбати оилаатон, нисбати ёру рафиқатон, ҳамкоратон, партнёратон фикри бад накунед. чунки ҳамон фикри бад тамоми ҳаёти шумо ба фақат бадия дидан мегирад. бад нисбати мисол худи ватанамо фақат фикри хубиш бестед. фикри хубие ки бисёр саратон ба ҷо кардед, ҳамон беҳтариҳо хубиҳоя дидан мегиред. шумо ҳамон ситуатсияҳои хуб ба вохӯрдан мегиред. аз даруни 10 одами нотавон якта тавоно бошад, шумо ҳамон тавоно қативо мехӯред. ҳаёт шумо ҳамин хел мебарад худаш. шумо чӣ хеле ки худатон дарунатон ҳаст, ниятатон фикратон ҳамон ба нигаҳ карда ҳаёта месозед. ҳар яктаҳомо камакак меҳнат кунем обод мешавад. результат қати гап занед шуд, камакак хизмат кунед шуд, вай соз шуда мебуравад, аста соз мешавад. вақт дар кор, вақт дар кор ки мардуми мо тарбия гирад, вақт дар кор ки миллати мо фаҳмад. аз хотир набуроред, ҳамин дарёя маҷбур кардан наметавонед ки вай тезтатар ҷорӣ шавад. оби дарёя зури қати тела кардан намешавад ки вай тезтатар равад. вай ҳамон хел рафтан мегирад. барои ҳамон ману шумо ҳамин хел ҷамъиятамон ба камакак меҳнат мекунем ки фикронаи мардуми мо дигар шад якҷоя аста пеш мешавад.